аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор дорен ва мехоҳем ки проверка кунен регистратсияҳои шумо оригинала ё ки фалшивӣ, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст дар WhatsApp-ош муроҷиат кунен, проверка мекунад ба заданира ва ба шумо ҷавоб мегардонад. проверка карданаш платни мебошад. мо дар видеои имрӯзамон як чандин хабарҳои нава баҳри шумо омода кардем, пешниҳод мекунем видеоро дастгирӣ кунен ва ба дигарорам равон кунен. аввалин ахбороти мо оиди арзон шудани билетҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. чихеле ки медонем тӯли вақтҳои охир нархи билет боз гарон шудагӣ буд. аз Тоҷикистон ба Россия қариб 6-7 ҳазор сомона дар бар мегирифт, вале ба гузашти вақт нархи билетҳо аз сари нав арзон карда шуданд. мусофирони тоҷике ки бо ҳавопаймоҳо сафар мекунанд ба мушкилоти нав дучор шуданд. ҳоло билетҳо нисбат ба як ҳафтаи пеш барои онҳо арзонтар шуда, аммо ба парвоз ва баргардонидани пули билет кафолат нест. ин ба мусофирони ширкатҳои ҳавопаймоии Русия дар Тоҷикистон дахл дорад. айни замон ба мусофирон билетҳои ширкатҳои ҳавопаймоии Русияро нафурӯхтанд, зеро кафолат нест ки онҳо парвоз мекунанд. онҳо низоми нави фурӯшро ҷорӣ карда билетҳоро бидуни ҳуқуқи баргардонидани он мефурӯшанд. билети хатсайри душанбе Москав ки дар рӯзи 16 март ва 17 март ки аз ҷониби ширкати Somon Air анҷом дода мешавад 4315 сомонӣ ва хатсайри Уральский авиалинии дар рӯзи 16 март 3200 сомониро дар бар мегирад. яъне ки ширкати Somon Air нархи билетош аз 4000 сомон шурӯъ мешавад ва ширкатҳои русӣ боша аз 3000 сомон шурӯъ мешавад нархи билетошон. қонунҳои навшон ҳамин мебошад ки вақте ки билета мефурӯшанд, агар ки парвозҳо атминӣ шиданд, билет пулуш возврат карда намешавад. ин танҳо тааллуқ дорад ба ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Россия ки аз Тоҷикистон ба Россия мусофиркашонӣ мекунанд. агар парвозҳо бо сабаби боду ҳаво мисол рӯзаш ба дигар рӯз гузошта шид, дар ин ҳолат озодона парвозҳо ба анҷом мерасанд. дигар хабари мо оиди дар иди Наврӯз мактабҳои ҷумҳурии Тоҷикистон чанд рӯз истироҳат мебошанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз 21 март таътили баҳории толибилмони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ оғоз ёфта то 31 март давом мекунад. яъне шахсиятҳое ки мактабхонанд аз 21 март то рӯзи 31 март дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба таътили баҳорӣ мебуранд. дигар ахбороти мо оиди муҳоҷири тоҷик мактабхони ба релси метрои Москав афтидаро наҷот дод. шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон як мактабхони 10-солаеро ки дар роҳи метрои Москав рӯи релсҳо афтида буд, наҷот дод. тавре ки хабар медиҳанд, пештар Навраз ҳамроҳи волидайнаш ба машғулиятҳои касбомӯзӣ рафта, ҳамагӣ 3 моҳ пеш мустақилона худаш ин корро мекардааст. яке аз мусофирони метро ба рӯзноманигорон нақл кардааст ки як марди симои осиёӣ дошта кӯдакро ба платформа кашида баровардааст. ин шахс зодаи 40-солаи ҷумҳурии Тоҷикистон будааст. гуфта мешавад, пас аз ин ҳодиса Навразро дар шуъбаи эҳёгарии бемористон бистарӣ намуда вазъи солимии ӯ вазнин арзёбӣ карда мешавад. ба наҷотдиҳанда ӯ зодаи 40-солаи Тоҷикистон лозим омад ки ба намояндагони таъмини тартибот суҳбат кунад. мард тамоми ҳолатҳои қазияро нақл карда иброз дошт ки чӣ гуна аз платформаи метро афтидани Навразро дидааст. ин мард 20 сол инҷониб дар Москав зиндагӣ дошта, рӯзгорашро ба корҳо дар сохтмон ва таъмир пеш мебарад. дигар хабари мо оиди арзиши бензину солярка дар ҷумҳурии Тоҷикистон махсус шаҳри Душанбе якбора боло рафт. бо оғози фасли баҳор бензин ва сӯзишвории дизелӣ дар пойтахти Тоҷикистон гарон шуда, лекин арзиши гази моеъ ҳоло бетағйир боқӣ мемонад. ба ин тариқ нархи бензини навъи бештар арзонтар тамғаи 92 аз охири моҳи феврал то имрӯз ба андозаи 17%, яъне ки аз 10 сомонӣ барои 1 литр
то ба 12 сомон расидааст. вале нархи гази моеъ бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон на он қадар аз нархи пештара дидар қимат шудааст. тамошобинони азиз, ба ҳамаи барномаи худмона ҷамъбаст мекунем ва дар канали мо ҳатман обуна бошед то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.